ассалому алайкум дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ман мехоҳам дар ин видео якчанд ҷои корро ба шумо гӯям. Албатта дӯстони азиз, дар видеои пешам мо маълум буд ки қарор дода будем ки дигар видео дар бораи кор намекунем, вале мутаассифона пурсишҳо барои ҷои кор бисёр шуд ва ҳам баъзе нафарҳо илтимос карданд ки ин гуна эълонҳоро гузорам. хуб дӯстони азиз, ба эълонҳо мегузорем. ҷои кори якум ин фурӯш дар мағозаи меваву сабзавот, яъне ин дар тарафи Галата қарор дорад, дар бари мости Галата ҳаст. Забони туркии донистан шарт, рӯзаш 700 TL медиҳад. кори дуюм ин дар Кумкапи дар тарафи соҳил кори булашикчӣ, яъне пасудамойка ҳаст. 5500 лира дар як ҳафта медиҳад. ин кор барои мардҳо аст. албатта барои мардҳо гуфтанамон ҳамин хел мешавад ки дар ресторан коргарҳо ҳама мард аст, чи ошпаз, чи тозакун, чи офисиант, ҳамааш мардҳо ҳастанд. аз ҳамин хотири зан намегиранд, танҳо мардҳо. пасудамойка ҳам барои ҳамин мардҳо мешавад. хулос дар Кумкапи аст ҳар ҳафта 5500 лира. дӯстони азиз, барои аз хотир набаромадан ман дар дафтарчаи худ қайд карда мемонам. кори дигар ин дар Кадикой аст. Кадикой дар ресторан аст. 2 коми ва як темизликчӣ, яъне зан лозим аст. 2 коми гуфта дӯстони азиз, ин ёрдамчии офисиант аст. темизликчӣ ин уборщица, яъне зан лозим аст. маошаш 17000 лира. хурду хӯрок ҳаст. барои ин кор шумо метавонед ҳам бо забони туркӣ, ҳам агар ки надонед бо забони ӯзбекӣ ҳам метавонед муошират кунед. кори дигар ин дар метрои Бостанҷӣ, дар наздикиҳои ҳамин метрои Бостанҷӣ аст. кори дастсафка бо скутер. Дастсафка бо скутер аст. албатта ин барои шахсоне ки права доранд. бо скутер дастсафка мекунед, яъне аз мағоза борҳоро тақсим мекунед. маоши ин кор 25000 лира мебошад. албатта ин барои шахсоне аст ки права доранд. маош 25000 лира. кор дигар ин дар магазин аст, яъне дар ҳамин мағозаи, ба фикрам хато накунам, ин мағозаи либоса бошад ба фикрам. дар мағоза, яъне дар тарафи райони Мертер. дар Мертер аст. 3 бача лозим аст, яъне 3 мард, 3 коргар. маошаш номаълум, албатта ин ҳангоми вохӯрӣ гуфта мешавад маошаш. кор дигар бошад дӯстони азиз, дар меҳмонхона дар тарафи Султон Ахмед. ин кор дӯстони азиз, ба ин кор як зан ва як мард лозим аст. зан уборщица, мард бошад ҳамин нигоҳбони хонаҳо. маошаш 28800 лира. дӯстони азиз, ҳама ин корҳоро дар баробари гуфтан рақамҳояшонро гузоштам. агар хоҳишмандо бошед, марҳамат. албатта мутаассифона ба бисёри аз ин корҳо забони туркӣ донистан шарт аст. хуб дӯстони азиз, аз ин корҳо, яъне раисони ин корхонаҳо чӣ хеланд, чӣ тавр муносибат мекунанд, мо масъул нестем. аз мо хоҳиш карданд ки ҳамин эълонро гузор, мо барои шумо гузоштем. шояд ки аз байни шумо ягон хоҳишманд мешавад, ба ягон таи ин корҳо рост меояд, рафта кор мекунад. охир дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед.